салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоёни гурӯҳи ҳамроҳбоқ. имрӯз 21 сентябри соли 2023 мебошад ва ман ба шумо натиҷаи хушк яъне мавиз шудани ангури кишмиши беҳамторо нишон медиҳам. манак ангури кишмиши беҳамтои мо хушк шуд, савакак мондааст. ин кишмиш бедона ҳамон аватар мегӯянд ку ин ҳамон мана бинед чиқадар дароз, мана бинед ман гирифта мемонам, хай худатон дида шудед мана чиқадар дароз ва дар қисми маззааш ҳам бошад бисёр роҳат шудааст, яъне бисёр приятне шудааст. ин мавизро мо чӣ хел карда будем, набинед чӣ сиёҳ рангаш, сиб сиёҳ. инро мо шустем ҳамин ангуррою ҳам хел болои лалиба монда, болои лалида монда, болои назди тиреза мондагӣ будем, худаш хушк шуд ва бениҳоят бамазза шуд. ҳамдиёрони азиз, агар шумо дар хонаҳоятон дутагӣ сетагӣ ҳамин дарахт доштагӣ бошед, як дарахташро хӯред, агар ангурашро ду дарахташро ҳам хел мавиз кунед, ҳам хел хушашро мебуриду баъди нағз пухтан моҳи сентябр агар гиред аз болои дарахт хушашро бурида ҳам хел овезон када хушк кунед, шумо 10-15 кило мавиз мегиред. ин дона надорад ку ин ангур, ин ниҳол, ин меваи ангур. ва як соли дароз шумо бозор нарафта бемалол дар хонаатон мавизи олисифатро истеъмол мекунед. фарзандони шумо мавизи олисифатро истеъмол мекунанд. бовар кунед, агар ҳамин болои мизи хӯрок ҳар рӯз мавиз гузошта шудагӣ бошад, аллакай аз хӯрдани мавиз як рӯз мехӯранд, ду рӯз мехӯранд, се рӯз дига мавиз мемонад. бовар кунед, вақте ки мо халқи мо имконияти ҳар рӯз мавиз хӯрданро надорад, як сода як бор ду бор агар харида биёрад 1 кило дар як рӯз мехӯранд, чунки мавизро ёд мекунанд. агар шумо дар хонаатон аз ин ниҳол кунеду кашол кунед, мавиз кунед ва болои дарсахонатон монед, фарзандони шумо тамом як рӯз ду рӯз як ҳафта мехӯранд, аллакай чашми одам сер мешавад аз мавиз, организми одам сер мешавад аз мавиз. барои ҳамаи ман пешниҳод мекунам ки аз ҳамин ангури беҳамто кишмиш, ангури аватар ҳам мегӯянд, номи асосӣ ин сладкий сапфир, сапфири ширин мегӯянд америкоиё, ё ин каплилони, капля ин чакраи моҳ. ин номи асосӣ ки номи модариаш тоҷикистон, ин аллакай ангури тоҷикистон мешавад дар тоҷикистон, чунки боду ҳавои замину оби тоҷикистонро мехӯрад. ва ман ба шумо пешниҳод мекардам ки аз ҳамин ниҳолаш ҳоли ҳасту модау аз ҳамин ниҳоли ҳамин харидорӣ кардам шинонед, то ки дар хонаатон мавиз кунед, мавизи ҳаминро бемалол шумо истеъмол кунед. ҳамдиёрони азиз, ман дар қабати ҳамин навор боз навори ҳамон рӯзе ки мо мавизашро кардем мемонам, ду навор мекунам худо хоҳад ва рақами телефонамро мемонам барои заказ кардани ниҳоли ҳамин ё дархост кардан. ман пеш аз мавизро хушконидан бурида будам, ёдатон бошад, дона надорад, мана бинед донааш нест ва бениҳоят истеъмол намуданаш як роҳати ҷон аст. ширин мавиз несту ширини ҳамин дар доҳанатон бо мазза мерафтаги ширин аст. ана ҳамдиёрони азиз, ман ба шумо пешниҳод кардам барои дар хонаатон мавиз бе проблема. инро ман на да сода задагиам, на да оби ҷӯш задагиам, дар ягон чӣ назадам. ҳамихе оби хунукда шуста будам аввалу, лекин шумо ношушта ҳамто овезон кунед, ношушта овезон мекунед, хушаро хушк шуд,
توضیح میکنید از خس و خشکش و بعد یک مرتبه نغز که میشوید چنگ شود و میپرتوید در یک روز خشک کرده میگیرید، تمام بانکه میگیرید و ظرف میگیرید و میمونید. همراهان عزیز، این بود یک نواری کوتاه درباره مویزی کشمشی به همتا کشمشی اواتر. همراهان عزیز، نهالش رو از من درخواست کنید. من به شما نامد رقم تلفنتون رو نویسونده مونید، من ضبط کرده میگیرم و بعد در ماه دکبر زنگ میزنم که اومده نهال رو از من خریداری کنید. همراهان عزیز، در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشد. اگر مقبول شده باشد خواهید که برای رفیقانتون همین نوار رو بیند پدیده کنید. التماس در پناه خدا باشید.